бисёри нафарҳо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар вақти патент гирифтан шинидем ҳамаш авф мешавад, хирсанд шидем. Мо наметонем фаҳмид, ҳеҷ чиза аниқ карда наметонем. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк бигузоред ва бо диққат то охиша гӯш кунед. Нафарҳое ки дар шаҳри Москва ё Московский област қарор доред, агар ки аз дарди дандон азият бикашед ё ки бихоҳед дандонҳои худтона сафед бикунед, стоматологи тоҷик маромад рақамҳои телефонош мебарояд, метавонед ки занг бизанед ва аз номи ма гап занед, бо нархи арзон кори шуморо ҳал мекунад. Мақомоти Федератсияи Русия дар бораи мигрантҳо гуфт, барои дастрас намудани патентҳо дар масъалаи доштани паспорт ва муҳлати он. Бисёри нафарҳо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар вақти патент гирифтан отказшон мебиёяд. ҳуҷҷатҳоро месупоред, вақте ки патентгирӣ меред, патенти шумо дода намешавад. Дар ин бора мақомоти Федератсияи Русия барои шаҳрвандони Тоҷикистон огоҳ карда гуфт ки ҳар касе ки ба Россия сафар мекунад ва мерава ҳуҷҷатҳои худша барои гирифтани патент месупорад, вақте ки ҳамун паспортро шумо нигоҳ мекунед, муҳлаташ аз 1 сол камтар мондагӣ бошад, хубаш ки патент наспоред. Аввал паспортро нав бикунед, баъд биспоред. ба хотире ки мақомоти Федератсияи Русия гуфт ки на камтар бояд муҳлати паспорт 1 солу 2 моҳа дар бар бигирад. ҳамин паспорти шумо 1 солу 2 моҳ ки муҳлаташ боқӣ монда боша, агар баъд шумо метавонед биред ҳуҷҷат биспоред барои дастрас намудани патент. дар ин бора мақомоти Федератсияи Русия барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон огоҳ карда гуфт, то сарсону саргардон нашаванд. ин ахборота метавонед ба ҳама равон кунед, то ки огоҳ бошанд. бародарони азиз, комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Сафар нависондаед. аз хуҷандам доред рейс? Не, мутаассифона надорем. Давлаталӣ нависондаед. ака сози хубӣ ака. нашоти гардонидани аэропорт. гап зан ака, пешакӣ раҳмат. шикри худованд соз ҳастем, хуб ҳастем ва худованд куна ки ҳамеша хуб бошем. ҳамамон барои аз аэропорт гардондан сабаб шида метавонад, мо чӣ хеле ки гуфтем, телефонҳои шумо ва сабаб шида метавонад пештара ҷаримаву нарушениҳои шумо. умуман бисёр сабабҳо ҳастанд барои аз аэропорт гардондан ва боз вақте ки мегардонанд баъзе нафарҳо аз сари нав попитка мекунанд, мераванд, идоф вориди Россия шиданшон мемонанд. як нафари дигар нависондае ки дар главни чум чӣ мемонӣ, дар бораи чум чӣ гап мезанӣ. ба хотире ки ҳами тибарин одамҳо мафкураи паст дорем ва саводи хуб надорем, мафҳуми гапи одама намефаҳмем. ба ҳамин хотир бирен ҳамун ягон видеои клоунҳоро тамошо кунем, ба мисли хутон ба чели ақли хутон хубтарай. як нафари дигар нависондае: ассалому алайкум акаи Сорбон. ин рейсҳо айкҷоанд чанд сомонияд барои ҳаҷ рафтан? барои ҳаҷи умра рафтан нафарҳои хоҳишманд метавонед дар ин ҳамин рақамҳо ватсап нависонед, ҳамаша барои шумо мефаҳмонам. бародари азиз, Собиров нависондае: ҳамин депорт авф доранд? депортатсияҳоро не, ҳозир авф накардистанд, яъне ки қонуни авфи муҳоҷирон шидагӣ нестад. Гадоева нависондае: салому алайкум ака. намешава ҳам зано ҳам мардо амнистия шавад? шинидем ҳамаш авф мешавад, хирсанд шидем. дар ҷумҳурии Тоҷикистон қонуни авф ба имзо расидагӣ ҳам барои занҳо, мардҳо ва ноболиғҳо. ва мо дирӯз дар бораи занҳое ки дар Россия аз озодӣ маҳрум шидагиянд, дар бораи ҳамун нафарҳо гап задем ки агар ба Тоҷикистоншон биёранд, ӯ касорам авф мешаванд. як нафари дигар нависондае: салому алайкум акаи Сорбон. дар бораи мобилизатсия гап мезадем. иншааллоҳ дар видеои дигар дар ин масъала гап мезанем, интизор бошем. Абдулло нависондае: ассалому алайкум Сорбонҷон. ягон шинос дорем ки фаҳмем чанд сола видварина ҳастад? не, мутаассифона дар бораи срокаш мо наметавонем фаҳмид, ҳеҷ чиза аниқ карда наметавонем. Сидиров нависондае: ассалому алайкум акаи Сорбон. дар ҳамин саволи ма ҷавоб медодем. ҳамин хабар ростае ки меган 1 сентябр дига ба основани вид на жительство оилата пропискаша, яъне регистратсияша меган дига намешавад продлит карда. ҷавоб медодем, илтимос.
рости гап дар ин масъала ягон информатсия ман надидам. Агар дар ҳамин масъалаҳое ки мо видео накардему гап назадем, яъне дар он масъала ахбороти нав нестай. Агар дар чи масъалае ки ахбороти нав мешавад, иншааллоҳ ки мо дастрас карда ба маълумоти шумо мерасонем. Саидов нависонда: салом вака. Одаме 5 маротиба ному насаб бибахш кардагие. Россия рафтай. И карат кабиданаш дар спецприёмай. Амира мешинонанд ё ҷавобуш метиҳанд. Мумкин ки як умра депортатсияш кунанд ва ҷавобуш метиҳанд. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Патенти ман сентябр тамом мешавад. Тоҷикистон равам гашта омада метавонам Москва. Вақти баромадан ягон мушкилӣ нокарда барои бале метавонӣ ки бирай бу. Амиршо нависонда: ассалому алайкум брат. Ами авфи муҳоҷиро кай мешида боша запрето. Дар ин масъала ноусти кишид, мо насиб боша видео мекунем. Озиражда ҳеҷ гап нест. Саидҷон нависонда: салом ака. 3 моҳ дар Россия гости равем, боз 10 рӯз дар Тоҷикистон истем, боравем мешавад? Не, нафарҳое ки мигратсиони картаи госиқатӣ аз Россия мебуроем, баъди 9 моҳ ҳақ дорем тибқи қонун боз Россия бидроем. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорумон. Яка писар ба хизмат даъват мешавад ё ин ки не? Нафарҳое ки як фарзанд ҳастем, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. Бобошо нависонда: салом акаи Сорумон. Мегуфтем ки дар куҷо проверка кунем запретора. ҷавоби аниқша барои мора мегам. Барои муҳлатша, барои ҳамаи линияҳоша фаҳмидан шуғли аҳолӣ меред, дар онҷа ҷои шиноснома ва раводид гуфтани ҷо ҳастай. Ана онҷа пешниҳод мекунем, ҷавоби аниқа дуруста аз ҳамонҷа дастрас мекунем. Зинда ва сарбаланд бошед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.